соҳаи маориф аз муҳимтарин бахшҳои кишвар дониста шуда, солҳои охир дар заминаи фароҳам овардани шароиту имкониятҳои муносиб наврасону ҷавонони кишвар имкон пайдо карданд, ки дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштироки фаъолона намуда, то ба имрӯз ба гирифтани ҷоизаҳои баланд сазовор гаштанд. салом тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи соҳиби истеъдодро ин лаҳзаҳо пешниҳоди шумо мегардонем. дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар 67-умин Олимпиадаи байналмилалии математика, ки аз 10 то 21 июли соли 2026 дар шаҳри Шанхайи Ҷумҳурии Мардумии Чин баргузор гардид, иштироки шоиста намуда, бо ба даст овардани натиҷаҳои арзанда обрӯи кишвари моро боз ҳам дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштанд. Бояд гуфт, ки Олимпиадаи байналмилалии математика яке аз бонуфузтарин мусобиқаҳои зеҳнии ҷаҳонӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна ба шумор рафта, ҳамасола беҳтарин донишандӯзони зиёда аз 100 давлати ҷаҳонро ба ҳам меорад. Имсол дар Олимпиада 117 даста иштирок намуда, аз рӯи 6 масъалаи мураккаби математикӣ дар 2 рӯзи озмун байни ҳам рақобат намуданд. дар Олимпиадаи имои 2026 дар Шанхай гузаштагӣ сазовори ҷойи сеюм шудам. Дар ҳамун Олимпиада зиёда аз 120 давлат иштирок намуданд ва дастаи Тоҷикистон дар ҳамун ҷо 2 медали биринҷӣ ва 1 медали нуқра сазовор шуд. аз ҳайати мунтахаби Тоҷикистон иштирокчиён соҳиби 1 медали нуқра, 2 медали биринҷӣ ва 1 ифтихорнома гардиданд. натиҷаи беҳтарини даста ба Олимҷон Тухтаев тааллуқ дошта, ӯ соҳиби медали нуқра гардид ва дар радабандии инфиродӣ мавқеи баландро ишғол намуд. инчунин Меҳрубон Юсупов ва Хусрав Абдуллоев бо нишон додани донишҷӯи фарохи математикӣ тавонистанд сазовори медалҳои биринҷи Олимпиада гардиданд. дар Олимпиадаи байналмилалии 67 имо 2026 сол дар Шанхай сазовори ҷойи сеюм шудам. дар ин Олимпиада зиёда аз 120 давлат иштирок кард ва тақрибан 670 нафар иштирок кард. ифтихормандем, ки дар чунин Олимпиадаи байналмилалӣ мо иштирок мекунем ва парчами Тоҷикистонро баланд мепарворем. вобаста аз оне ки ноҳияи синҳои шаҳри Душанбе ҳам дар сатҳи ҷумҳурӣ ва ҳам дар сатҳи байналмилалӣ натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст, моро водор мекунад, ки боз корро дучанд кунем, чунки ҳамон мақоме ки худи ноҳияи синҳои шаҳри Душанбе айни ҳол дар ҷумҳурӣ ё байналмилал боз ҳам беҳтар хубтар кунем. албатта олимпиадаҳои ҷаҳонӣ нақшаи асосии мо дар самти анамин олимпиадаҳои ҷаҳонӣ аст, ки масалан агар як мисоли оддӣ гирем аз фанни математика чӣ хеле ки номбар пештар ишора кардам, хоб 6 нафар хонанда иштирок мекунад. шумо тасаввур кунед, ки аз аҳолии Ҳиндустон масалан аҳолии масалан Хитой зиёда аз 1,5 миллиард аҳолӣ аст, лекин 6 нафар иштирок мекунад. аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам 6 нафар ҳуқуқи иштирок кардан дорад. шумо тасаввур кунед, ки дар байни чунин давлатҳои абарқудрати ҷаҳонӣ, ки аз ҷиҳати техника ва технология бениҳоят пешрафтагӣ ҳастанд, хонандаони тоҷик тавонистанд рақобати арзанда нишон дода сазовори медал гарданд. ин албатта боиси ифтихор аст ва мо мехоҳем, ки дар оянда низ анамин шумораи ин гуна хонандагони болаёқатро дар самти ҳаракатҳои олимпиадаҳои байналмилалӣ ва ҷаҳонӣ ё ин ки ҷумҳуриявӣ боз ҳам зиёдтар гардонем. солҳои охир бо эълон гардидани барномаи 20-солаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 наврасону ҷавонони кишвар низ аз фанҳои дақиқ дар бонуфузтарин озмунҳои сатҳи байналмилалӣ натиҷаҳои беҳтаринро сазовор гаштанд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам
эмомалӣ раҳмон 26 декабри соли 2019 дар паёмашон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуда буданд, ки ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин тавсияи тафаккури техникии насли наврас, солҳои 2020-2040 рисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шавад. маҳз таваҷҷӯҳи пайваста ба илмҳои дақиқ аст, ки солҳои охир таваҷҷӯҳи наврасони ҷавонон ба илмҳои дақиқ, хусусан физикаю математика бештар гардида, иштироки онҳо дар олимпиадаҳои байналмилалӣ низ зиёд ба назар мерасад. имрӯз читоре ки медонем муассисаи ваколатдор дар самти ҳаракати олимпӣ омода намудани хонандагон ба даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фанӣ ва байналмилалӣ муассисаҳои давлатии марказ дар ёфт ва рушди истеъдодҳо мебошад. аз ин хотир муассисаи давлатии марказ дар ёфт ва рушди истеъдодҳои ноҳияи синои шаҳри душанбе фаъолияти худро дар ин самт ба роҳ монда дар соли таҳсили 2025-26 ба натиҷаҳои назаррас ноил гардидааст. мавриди зикр аст, ки дар даври шаҳрии олимпиадаҳои фанӣ аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳияи синои шаҳри душанбе 2054 нафар аз рӯи 13 фани таълимӣ иштирок намуданд, ки аз ин 744 нафарашон сазовори ҷойи ифтихорӣ гардиданд. дар байни 4 ноҳияҳои шаҳри душанбе ноҳияи сино мақоми аввалро соҳиб гашт. дар соли 2025-26 дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фанӣ аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳияи синои шаҳри душанбе 1300 нафар хонанда фаъолона иштирок намуданд, ки аз ин шумора 619 нафари онҳо сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд ва дар тамоми ҷумҳурӣ мақоми аввалро ноҳияи синои шаҳри душанбе соҳиб гашт. хоб яке аз нишондиҳандаҳои дигаре, ки дар самти ҳаракати олимпӣ мебошад, ин омода намудани хонандагон, иштирок кардани хонандагон дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ба ҳисоб меравад ва боиси хушнудӣ аст, ки дар агар таҳлил кунем як нимсолаи якуми соли 2026 аз ҳисоби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳияи синои шаҳри душанбе 975 нафар хонандагон дар 14 навъи олимпиадаҳои гуногун ҳам ба тариқи ҳузурӣ ва ҳам ба тариқи фосилавӣ иштирок намуданд, ки аз ин шумора 137 нафарашон сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. дар даври байналмилалии олимпиадаҳои фанӣ ду хонандаи муассисаи таҳсилоти умумии ноҳияи синои шаҳри душанбе аз ҷумла хонандаи муассисаи давлатии таълимии литсеи президентӣ барои хонандагони болоёқати ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуф Меҳрубон аз фани математика дар олимпиадаи ҷаҳонӣ сазовори ҷойи намоён гардид. инчунин хонандаи муассисаи хусусии таълимии хотам ва певе, ки аз фани физика Маъмуров Муҳаммад Юсин ин ҳам сазовори ҷойи ифтихорӣ гардиданд ва дар умум агар гирем танҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин олимпиадаҳои ҷаҳонӣ дар умум агар гирем 5 нафар соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. дар замони рушди илму техника, комёбӣ ва муваффақиятҳои хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри душанбе дар озмун ва олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ назаррас дида мешавад, ки яке аз нишондоди муҳим дар соли 2026 иштироки хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри душанбе дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ аз қабили илмфуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва озмунҳои байналмилалӣ ва сатҳи ҷаҳонӣ дар ин самт дастовардҳои арзанда ба даст оварда шудааст, мегӯянд мутахассисони соҳа. ба дастгирии асосидори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ роҳандозӣ кардааст. Инчунин 20-солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ низ роҳандозӣ гардааст, ки дар доираи ин тадбирҳо хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳияи синои шаҳри душанбе фаъолона иштирок менамоянд. ҳамн олимпиадае ки масалан аз фани физика ва аз фани математика дар сатҳи ҷаҳонӣ баргузор карда шуд, хонандагон ноил гардиданд. ин ҳам намун татбиқи сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат дар самти намин рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ мебошад. дар ҳақиқат барои омода намудани хонандагон ба озмуни олимпиадаи чӣ ҷумҳуриявӣ бошад, чӣ байналмилалӣ, албатта омӯзгори соҳибтахассус лозим аст ва
муассисаи давлатии маркази дарёф ва рушди истеъдодҳои ноҳияи синои шаҳри душанбе дар ин самт корро ҷунуб намуда, омӯзгороне ки айни ҳол дар марказ ба кор ҷалб гарда шудагӣ ҳастанд, яке аз мутахассисони ҷавон ва яке аз мутахассисони соҳибтахассус дар самти фаъолияти худ мебошад, чунки онҳо худ ғолиби озмуни олимпиадаҳои ҳам ҷумҳурӣ ва ҳам байналмилалӣ мебошанд. акан омилҳои асосие ки мо хонандаро ба даври ҷумҳуриявӣ ё ба даври байналмилалӣ омода мекунем, ин пеш аз ҳама якум ман таҳлил карда бонодам, якум омӯзгор, дуюм шароити мусоид, масалан сеюм бошад агар худи маводи таълимӣ ва чорум ин ҳавасмандӣ. яъне ин омилҳое ҳастанд ки мо ба тавассути ин омилҳо метавонем кӯдаконро дар сатҳи зарурӣ омода намоем. боиси хушнудӣ аст ки мо аллакай омӯзгорони соҳибтахассусо дар ин самт пайдо кардем ва ҷавононе ҳастанд ки худ ҳам ғолиби озмуни олимпиадаҳо ҳастанд ва дар самти ҳаракати олимпӣ кору фаъолият кардан таҷриба доранд ва хонандагон дар сатҳи зарурӣ омода карда истоданд. сол то сол хонандагони болаёқату боистеъдод ва донишандози муассисаҳои таълимӣ дар озмунҳои гуногун иштирок намуда соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. ба ин васила обрӯву нуфузи кишвар боз ҳам дар арсаи байналмилалӣ тавассути илму дониш муаррифӣ намуданд. таи солҳои охир хонандагони муассисаҳои таълимӣ, литсей ва гимназияҳои шаҳри душанбе дар олимпиадаҳои фаннӣ аз фанҳои дақиқ ва гуманитарӣ аз ҷумла математика, физика, химия, биология, забонҳои хориҷӣ ва технология иштирок намуда пайваста сазовори медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ мегарданд. ноил гардидан ба чунин дастовардҳои муҳим бозгӯи сатҳи баланди таълим, дастгирии пайваста ва фаъолияти босамари омӯзгорон дар самти омода намудани хонандагон ба озмуну олимпиадаҳо арзёбӣ мегардад. иштирокчии озмуни байналмилалии Брайнекс 2026. ман ҳамаи кӯшишҳои худро дар самти ин озмун кардам ва сазовори ҷойҳои намоён гаштам ва кӯшиш мекунам ки дар солҳои оянда низ дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок карда номи ватани худро баланд бардорам. яке аз озмунҳои байналмилалӣ ки зиёда аз 40 давлати дунё дар он ҷо иштирок мекард бо номи Брайнекс 2026, ман дар он ҷо ҷои сеюмро гирифтам ва ман ба солҳои дигар кӯшиш менамоям ки ҷойҳои аз сеюм баландтар, яъне ҷойҳои якум ва дуюмро бигирам ва ман кӯшиш мекунам ки бисёртар дар соли дуюм, яъне дар Брайнекс 2027 ҷои якумро сазовор шудам. бо фармоиши вазири маориф илми ҷумҳурии Тоҷикистон, шогирдони мо ба шаҳри Куала-Лумпури шоигарии Малайзия аз санаи 24 то санаи 30 сафарбар шуданд. онҳо дар олимпиадаи байналмилалӣ ширкат варзиданд ки дар олимпиада зиёда аз 40 давлати дунё ширкат варзиданд. аз муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайём 4 нафар шогирдони мо рафта ширкат варзиданд ва 3 нафари онҳо сазовори ҷойҳои сеюм гардиданд. озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст як қадами муҳиме мебошад ки дар мамлакат бо мақсади тарғиб ва рушди китобхонӣ, баланд бардоштани маърифати зеҳнӣ ва рушди маҳорати суханбарӣ ва сухандонӣ баргузор мешавад. озмун барои кашф ва дастгирии истеъдоду қобилиятҳои ҷавонон инчунин ширкат дар номинатсияҳои мухталифи адабӣ ташкил шудааст. дар замони таъсис ёфтани озмун он ба яке аз воқеаҳои муҳими фарҳангии кишвар табдил ёфтааст ки ҳар сол даҳҳо ҳазор ҷавононро ба худ ҷалб мекунад. дигараш шароити мусоид аст. албатта бе шароити мусоид омода кардани хонандагон, масалан роҳнамоӣ кардани хонандагон дар сатҳи ҷаҳонӣ ё ки дар сатҳи ноҳия, шаҳр, ҷумҳурӣ, ин албатта ғайриимкон аст ва ин ҳамаш ташаббусҳои наҷиби пешвои муаззами миллати аст ки шароитро барои омода кардани хонандагон, шароитро барои пешрафти рушди илму маорифи кишвар амалӣ намуда истодааст ки мо аз ин имкониятҳои мавҷуда истифода бурда хонандагонро дар ин сатҳ омода намуда истодаем. ва дигар чизе ки ман мехостам гап занам, ин маводи таълимӣ аст. агар маводи таълимӣ набошад, хонандаро чӣ гуна дар ин сатҳ омода кардан ё ин ки дар ин сатҳ роҳнамоӣ кардан барои ҳамон омӯзгор, барои ҳамон шахсе ки дар ин самт илм меомӯзад бениҳоят мушкил аст. аз ин хотир
وابسته با عملی گرداندن فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره اعلام کردن 20 سالگی رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی، خب خود از جانب راهبران محفل‌های فنی اتحادیه تعلیمی مرکز یک چند دستورهای تعلیمی متدی تهیه کرده است که به واسطه در سمت آمادن خوانندگان به دور هم جمهوری المپیادهای فنی و هم بین‌المللی المپیادهای فنی مساعدت خواهد کرد. бояд гуфт ки иштироки хонандагон дар озмуни олимпиадаҳои фанӣ дар даври ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ бо дастовардҳои арзандашон мояи ифтихор буда заҳмату кӯшишҳои онҳо дар самти рушди илм, боло бурдани сатҳи маърифати зеҳнӣ ва муаррифии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ қобили таҳсин мебошад. Минбаъд низ ҷиҳати дастгирии истеъдодҳои ҷавон, тақвияти ҳаракати олимпӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди иқтидори зеҳнии хонандагон тадбирҳои зарурӣ боз ҳам амалӣ хоҳад гашт. бо таваҷҷӯҳ ба фаъолияти муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ва иштироки хонандагон дар озмуни олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, ҳамин нуктаи муҳимро метавон ба боварӣ комил гуфт, ки воқеан ҳам имрӯз наврасону ҷавонони кишвар бо истифода аз шароити имкониятҳои муносиб тавонистанд, ки дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ натиҷаҳои арзанда ва беҳтаринро соҳиб гардиданд. барномаи мо инҷо ба поён мерасад. То нашрҳои дигар саломату комёб бошед.